Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Дар шаҳри бостонии Хуҷанд қарор дорам. Таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон ба фоидаи худи шумо аст. Хулосаи гап чӣ гап аст? Як бародари азизи мо ки аз ҳамин дардҳои ситумӯҳраву дарди сар азиятҳо мекашидан солҳои дароз омаданд ба мо шодиёна гирифтанд ки Умедҷон ҳатман зудтар ба мухлисон ва ҳаводорони канали худ тавсия кунед. Анами қоғазчаро аз ҷумҳурии Ӯзбекистон аз шаҳри бостонии Самарқанд овардам. Хелоҳо вақт боз дар бисёр ҷоҳо муолиҷа гирифтаву як муддати кӯтоҳ ҳамун дардҳо паси сар шудаву охирон дафъа шифо ёфтанд ва хостанд ки ҳамин хабари хушро барои шумо расонанд ба тамоми мардуми Хуҷандшаҳр, Душанбе, Кӯлоб, Данғара, умуман кулли Тоҷикистон хостем ҳамин хабарро расонем. Маркази ташхисиву табобатии Алмаз дар шаҳри Самарқанд, аксҳое ки дар экранҳо мебинед, суроғашон, рақамҳои телефонашон, ватсапашон аст. Ина бинед, ман кӯтоҳакак маълумот дода мегузарам ва ман ҳаракат мекунам ки барои зеро ки аз сабаби оне ки дар ҳамин охир вақтҳо мебинам бисёр инсонҳо, бисёр падарҳову модарон, бародарону хоҳарон аз дардҳои миёну ситумӯҳраву гирижаву дардисар азият мекашанд. Мехоҳам ки ҳамин тавсияро аз таҳти дил карда бошам ва ваъда мекунам ки рӯзҳои наздик ҳаракат мекунам то ба худи ҳамин марказ рафтаву аз худи ҳамин марказ навор кардаву бо беморони ҳамин марказ суҳбатҳо ороставу ҳақиқати ҳолро бар шумо расонида бошам. Ина бинед, невропатолог, вертебролог, терапевт, гастроэнтеролог, уролог, радиолог, гинеколог, лаборант, кардиолог. Хулосаи гап, ман фикр мекунам ба тамоми дардҳои шумо шифо хоҳанд ёфт. Ва як маълумоти кӯтоҳро ба сами шумо мерасонам ки ҳамин ҷо гуфтанд ки аз ташхис сар карда, яъне аз А то Я то ба табобату то гусел кардан аз беморхона тақрибан 3-3.5 ҳазор сомон басанда аст. Умуман бо роҳгиро агар гирем таги 4 ҳазор сомон шумо шифо меёбед. Муҳимаш он аст ки бе укол, бе сӯзандору саломат бошед. Интизор шавед, худо хоҳад рафта аз даруни ҳамон беморхона низ навор хоҳам кард. Ин наворро паҳну парешон кунед то як бемор ҳамватани мо шифо ёбад ва савобияташ ба мову шумо расида бошад. Асоси кор дар ин аст ки агар дар ҳақиқат одамҳое бошанд ки имконияти маҳдуд доранд, шароити маҳдуд доранд, ки ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда доранд, тахфиф ва ҳатто ройгон ҳам табобат мекардаанд.